дастхати азими қуръони ороста бо рангҳо ва оби тилло меҳмононро дар даромадгоҳи намоишгоҳ пешвоз мегирад. ин яке аз бузургтарин ва вазнинтарин китобҳост. 60 кило вазн дорад. аксари ин китобҳоро махсус барои намоиш офариданд ва ҳамчун ҳадия ба масҷиду мақбараҳо доданд. аксарияти 66 китоб ба осорхонаи ҳунарҳои туркӣ ва исломии Истанбул ва баъзе аз онҳо ба осорхонаи Фрейр ва Саклер тааллуқ доранд. баъзеашон аз асри ҳафтум ва баъзе аз қарни 17 мондаанд. дигар дастхатҳо аз мақбараҳои султонҳои усмонӣ ба осорхона оварда шуданд, ки баъзе аз манотиқи аврупо, африқо ва тамоми ховари миёнаро зери даст доштанд. китобҳоро барои султону ҳокимони қудратманди ҳамин минтақаҳо офариданд. пас аз солҳо дар ниҳоят китобҳоро хонаводаи салтанати усмонӣ аз худ кард. маъсума фарҳод, масъули намоишгоҳи Фрир ва Саклер ва масъули ҳунарҳои исломӣ мегӯяд, матни ҳама китобҳо як аст, вале хатҳо гуногун. хаттотҳо аз ҳар яке аз ин китобҳо осори ҳунарии нодир сохтанд. масалан, як дастхати хаттот бо номи ёқут аст, ки ғолибан бузургтарин хаттот дар ҷаҳони ислом дар поёни қарни 12 ва аввали қарни 13 буд. дар намоишгоҳ зебоиҳои ҳунари хаттотӣ ва китобати Қуръон дар аҳди қадим барҷаста намоён аст. баъзе аз китобҳо достонҳои алоҳидае дар бораи хаттотон ва соҳибони аслияшон доранд. мо умедворем бинандагон новобаста аз завқашон омада як достоне бо худ мебаранд. шояд баъзеҳо ба хаттотӣ алоқа дошта бошанд, баъзеҳо ба хаттотони алоҳида ё оростани матнҳо. умедворем барои ҳама як чизе инҷо дорем. намоишгоҳи Қуръон то 27 феврали соли 2017 идома мекунад.